бо сард омадани ҳаво масъулини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 ноҳияи Вахш пайваста кӯшиш мекунанд синфхонаҳои таълимӣ гарм бошад. тибқи мушоҳидаҳо дар ин рӯз муайян шуд ки печҳои аловӣ дар синфхонаҳо фаъол буда раванди таълим тибқи нақша бароҳ монда шудааст. бино ба иттилои масъулин дар муассисаи таълимии мазкур 26 тонна ангиш ва дигар навъи маводи сӯхт захира карда шудааст ки аз онҳо дар ин рӯзҳои сарди зимистон истифода бурда тамоми синфхонаҳоро бо гармӣ таъмин менамоянд. муассисаи мо аз ду бинои иборат мебошад ки бинои нав бо системаи гармидиҳии нав таъмин мебошад. дигим системамон бо печҳои аловӣ гарм карда шудааст. ҳамарӯза ҳамаи синфҳои мо бо гармӣ таъмин мебошанд. аловҳоро дар ҳамаи синфҳо назорат карда кӯшиш мекунем ки зимистоне ки дар ҳозир ҳаст мо бо сари баланд паси сар намоем. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 ноҳия чанд сол қабл бунёд гашта дар он барои зимистонгузаронии тамоми чораҳои лозима андешида шудааст. аз ҳисоби кормандони техникии муассиса ҳамарӯза ҳарорати гармии синфхонаҳо назорат карда мешавад то хонандагон дар синфхонаҳои гарму барҳаво таҳсил намоянд. маводҳои сӯзишворӣ 18 тонн ангишсанг ҷамъоварӣ намудем. шкеле ки дида истодем мо имрӯз системаи ягонаи гармдиҳанда ва пешрафта истодааст. барои ҳамин моро тариқи гармдиҳанда ва ҳаракатдиҳандаи дарунсӯзи газӣ имрӯз мо фаъолиятимонро дар муассисаи таълим идома дода истодем. барои мо аз ҳама зарур рафти замистонгузаронӣ рафти замистонгузаронӣ бо боваритон гуфта метавонем ки бо натиҷаҳои хуб паси сар мекунем. дарс имрӯзо дар синфхонаҳои гарми баръаъло гузаронда мешавад. шкеле ки хай шумо дидед аз навор имрӯз ҳам давомоти хонандагонам хуб аст аз сабабе ки синфхонаҳои мо гарм. барои ҳамин давомотам хубтар аст. тибқи иттилои масъулини шуъбаи маориф дар ноҳияи Вахш 71 муассисаи таълимӣ фаъолият мекунад ки 16 тои он бо системаи гармидиҳии ягона таъмин мебошад. барои таъмин намудани синфхонаҳо бо гармӣ дар рӯзҳои сард ба муассисаҳои таълимии ноҳия ҳудудан 1103 тонна ангишт, 1057 куб ҳезум ва 1700 литр сӯзишвории дизелӣ дастрас ва тақсим карда шудааст. гузориши Искандар Давлатов, Толиб Сайф аз ноҳияи Вахш барои барномаи иттилоотии Навид.